ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони муҳтарам. Марҳамат, имрӯза навори шерои нар якта самосвол зил рӯй кардаган нафароне ки зили хар бошад ҳолати беҳтаринда қарор дорад ки соли баромадаш 1998 сол мебошад. Гуфтагӯяд дӯстони азиз ки баллонаш 75-80 яъне ки 6 баллони пачка дорад, ба кор тайёрай. Дӯстони азиз, бисёре аз зилҳо мақсад ки дизелиян дизелӣ нестай. Бензин плюс газ ҳардеш кор мекунанд. Ҳам газагай, ҳам бензин хеле ҳаракат мекунад. Ҳамаи мошин бошад ба газ бошад шерунад, чунки ҳозир айни ҳол газ хеле 4 сомона 30 дирҳам шидаги шерунад. 10 литрш мерази хеле мегарди. Хоб қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки нархи самосвол зил бошад 62,000 сомон. Дӯстони азиз, нафароне ки конкретни харидор бошад, иншоалло боз гуфтагӯяд ки савдои хуб мешавад, савдо дар назди амин самосвол. Марҳамат дӯстони азиз, мақсад ки бениҳоят тоза ҳай, кузоваш хуб ҳай. Дӯстони азиз, мотори коробкаи сатвоиза бе ягон камбудӣ бо диққат тамошо кунед. Нарша 62,000 сомон, рамошам варид парид надошта будааст. хоб арзони хуб мешавад. Дар рақамҳои ватсапшон 554 05 59 95 ҳатман дар тамос боред ва аз ютуби мо метавонед салом расонед. Дӯстони азиз, хоҳиш мекунам лайкҳоро пабраски бизанед. Нафароне ки харидори мақсад зил бошед, ина дӯстони азиз, зила бо диққат тамошо кунед. ҳоли суратҳоша мебинед, суратҳоро тамошо кунед чӣ хел зили хуб астай. дарун берун камера кардагиай дар рақамҳои охириш 59 ва 95 ҳатман дар тамос боред. Зил дӯстон 98 сол мебошад, гази бензин ҳардуш кор мекунад. Марҳамат, муроҷиат кунед.